Табрикӣ дар. Таршо бедард набуд. Вақт бошад, тоҷикои ғариба, пароли Тоҷикистон обод шавава, бисёр набесе даву ғарибӣ. Ҳамин 6 моҳ изо мувофиқи қонуни ислом биёе, як хабар бе, фарзандора бине. Хеле кор. Не, ака, шаб мефаҳмад чӣ. Хайна, дӯстони азиз, имрӯз бо мо ҷамоат дар як ҷо ҳамита шиштагӣ, дар сари дастурхони ҳамин Наврӯзшоҳ. Ина хай, ташкилӣ кард, файрод мукард. Ин ҳами ҳамаш барои хотири ғариббачаҳоан. Ҳами аврод ҳамата ина чӣ шу мегӯ, авродҷу? Парвардигор тан бедарк на, бачаҳо. Хай, дар фикри ватан бошева, ватана напарту ҳеҷ. Ба қапи хай, ғарибӣ ғарибӣ ай. Ҳамин 6 моҳ узу срок, ай 6 моҳ узу накарде, ки кампирото дар пашаи бозор мерам, савдо менам ҳамаша.